Имрӯз 20 апрел аст ва ман Шаҳлои Гулхоҷа бо хабаргузоришҳои муҳим аз студияи марказии Радиои Озодӣ шуморо ҳамроҳӣ мекунам. Нахуст сархати мавзӯъҳои барнома. Ба ҷои артиш ба бемористон ва ё чаро бо вуҷуди ваъдаҳои зиёди мақомоти вазорати дифоъ мафҳуми аблава аз байн намеравад, магар аз ин ҷавони бемор метавон сарбози ҷангӣ сохт? Мошиншон дар усмондагӣ буда, мошиншон дар иҷа набуд. Кажда кажда гирифтам, бурдан ҳамҷо ва ҳамҷо ки ҳушм рафт, дигар намедонем чӣ. Либоси тангу кӯтоҳ мумкин нест. Навбат ба мардони намозгузор расид. Одобнома таҳия шуд, аммо намозгузорон онро қабул доранд. Либоси намозхонита гирифта дар тай каши намегардӣ ку пакет кардӣ. Аз сармоядории бузург то қарздории калон, камари ширкатҳои мобилиро дар Тоҷикистон ҷаримаҳои ҳангуфт ва андозҳои баланд шикастааст. Дар Тоҷикистон як моҳ ба ин сӯ мавсими баҳории даъвати ҷавонон ба артиш ҷараён дорад. Вазорати дифои Тоҷикистон мегӯяд, нақшаи даъват аллакай 50% иҷро шудааст. Ба гуфтаи ин ниҳод, соли равон ҳамаи мақомот, шурӯъ аз раисони ҳукуматҳои ноҳиявӣ то шӯъбаҳои вазорати тандурустӣ, муваззаф шуданд, ки барои ба артиш овардани ҷавонони солим кӯшиш кунанд ва ба иштибоҳ роҳ надиҳанд. Аммо ба нақли яке аз қурбониёни имсолаи аблава воқеияти дигар бозгӯ мекунад. Гирифтам, гуфтам, ака даст ба мо мешавам, хона медирам. Омадан айпишто қабидан, ман хиёл нагом, хай ягон одаме хеле шӯхӣ мекунад, ки сози ҷурагу гуфта мешава. Гирифтан, гуфтан, гуфтам, куҷо мебарем, аяки гуфтан, хизмат мебарем. Шаҳром Абдуллоев 2 рӯз аст дар беморхонаи марказии Ҳисор зери назорати табибон қарор дорад. Саломатиаш баъд аз боздошти кормандони мақомоти Ҳисор, ки гуфтанд ба хизмати ҳарбӣ мебаранд, бад шудааст. Қабида буд, майка қабида буд, бировардан дар берун, барӯштан дар замин задан, кажда кажда гирифтам, бурдан. Мошиншон дар усмондагӣ буда, мошиншон дар иҷа набуд. Кажда кажда гирифтам, бурдан ҳамҷо ва ҳамҷо ки ҳушм рафт, дигар намедонем чӣ. Пайвандони Шаҳром иддао доранд, ки ин ҷавон бемории рӯҳӣ дорад, ки гоҳ-гоҳ хуруҷ мекунад. Барои табобати ин беморӣ борҳо дар ин беморхона табобат гирифтааст. Мегӯянд, бо сабаби бемор будани фарзандашон боре ҳам ба Шаҳром аз комиссариати ҳарбӣ даъватнома наовардаанд. Омадагӣ набуд, ягон вай набуд. Ҳам дуромадагӣ, ҳам ду кас омадан, ду кас дигар берун буданд. Не, либосшон чӣ буд? Хонагӣ либоси. Худашон гуфтан, мо ки ҳастем? Якташ милиса буд ва милисаш наомад. Милиса ду бор ай дасти ма гирифт, ай дари мошин вай кард. Бачама дурунда. Чикор кард? Аз шумо гирифт, чикор кард? Аз даст шумо гирифт, чикор кард? Дар берун кард, бачама дурундараша бидам. Табибони ин беморхона муайян хоҳанд кард, ки Шаҳром бемор аст ё на. Мегӯянд, бемории ин ҷавон на рӯҳӣ, балки дигар аст. Бемории сарӣ. Ин чӣ маъно дорад? Бемории сарӣ хуруҷҳои пайдарпай мегирад. Бемории сарӣ тоҷикӣ устоншиканак мегӯянд. Бемории сарӣ прискуш мегирам, мобайни 10-15 дақиқа пас бо вастанавӣ мешавад. Яъне ки ин барои хизмат кардан надорад. Қувваи хизматро бале. Раиси шаҳраки Ҳисор, ки дар саҳни беморхона буд, дар суҳбати бидуни камера гуфт, дар боздошти Шаҳром як нофаҳмӣ сурат гирифтааст. Аз имрӯз табобати ин ҷавонро зери назар гирифтааст. Дар Тоҷикистон дар як сол 2 маротиба даъвати ҳарбӣ сурат мегирад ва қариб ҳар сол аз ҷалби иҷбории ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ шикоят мешавад. Коршиносон сабаби саркашии ҷавононро ба сарусадоҳо дар мавриди латукубу озори сарбозон рабт медиҳанд. Мақомот мегӯянд, сол то сол вазъ беҳтар мешавад. Шудмони ятим дар ҳоли аз ҷой доштани 2 ҳодисаи аблава дар як ҳафтаи ахир ва танҳо дар як минтақа гузориш медиҳад, ки ҳамагӣ моҳи пеш мақомоти вазорати дифои Тоҷикистон ваъда доданд, ки назоратро барои пешгирӣ аз ҳодисаҳои ҷалби маҷбурии ҷавонон ба артиш таъмин мекунанд. Вале бо вуҷуди ин гуфтаҳо, тавре мебинем, чандин сол аст мафҳуми бадномкунандаи аблава аз байн намеравад. Абдулло Ашуров, ҳамкор ва шӯраи доимии мо, ки ҳоло дар студия бо ман аст, ин мавзӯъро хуб медонад. Абдулло, салом. Ва шояд шумо барои мо равшанӣ меандозед ва мегӯед, ки чаро шуморе аз ҷавонон ба хидмат дар артиш майл надоранд. Оё воқеан ҳам вазъият бад аст ва ё сабаб дар дигар ҷост? Шояд аз артиш рӯ тофтани бархе аз ҷавонон ба вазъи он рабт надошта бошад, Шаҳло, чун тавре мушоҳида мешавад, нерӯву тавони артиш дар Тоҷикистон беҳтар шудааст. Таъминоти сарбозон бо хӯрок ва сару либос хуб аст. Шояд дар баъзе аз қисмҳои низомӣ норасоии ғизову камбуди либос ҷой дошта бошад, аммо дар маҷмӯъ шароити хизмати сарбозон ва таъминоти онҳо бо либос, ғизо ва муҳимоти низомӣ нисбат ба солҳои аввали истиқлолият беҳтар шудааст. Хубтар гаштани шароит ва қавитар шудани нерӯи артиши Тоҷикистонро созмонҳои байналмилалии мустақил ҳам эътироф мекунанд. Як лаҳза, Абдулло, шумо ҳоло созмонҳои байналмилалӣ гуфтед, дақиқан кадом созмон? Манзурам созмони байналмилалии Global Fire Power аст, ки дар он артиши 136 кишвари ҷаҳон вобаста ба нерӯву тавонашон арзёбӣ мешавад. Дар ин радабандӣ мавқеи артиши Тоҷикистон дар як соли ахир 16 зина боло рафтааст. Соли гузашта артиши Тоҷикистон дар мавқеи 112 қарор дошт. Айни ҳол мавқеи Тоҷикистон дар ҷои 96 аст, ки аз беҳтар шудани ва қавитар шудани нерӯи артиши кишвар далолат мекунад. Хуб аст. Пас соли дигар, ин созмон ба пояи кадом омилҳо ба нерӯи артиш баҳо медиҳад? Ин созмон бо назардошти якчанд омилҳо ба артиши кишварҳо баҳо медиҳад, аз ҷумла бо назардошти шумораи низомиён, аслиҳаву муҳимот ва буҷаи низомӣ. Чун дар солҳои гузашта артиши Тоҷикистон аз Русия чархболҳои низомӣ, тӯпу танкҳо дарёфт кард ва ҳамчунон сафорати Амрико ва Иттиҳоди Аврупо низ мунтазам ҷиҳати тақвияти нерӯи низомии марзбонони тоҷик силоҳу муҳимоти низомӣ тақдим мекунанд. Бар замин соли равон Чин ҳам барои марзбонони тоҷик дар марзи Тоҷикистону Афғонистон заставаю дидбонгоҳҳо сохта ба истифода дод. Бо назардошти ин ҳама созмони Global Fire Power ҷойгоҳи артиши Тоҷикистонро дар ин радабандӣ боло бурдааст. Ташаккур, Абдулло, барои маълумоти возеҳ. Аммо ҳоло нигоҳе меандозем ба хабари ҷаҳонӣ. Куба соҳиби раҳбари нав шуд. Президенти Шӯрои давлатии Ҷумҳурии Социалистӣ Мигел Диас Канели 57-сола интихоб гардид, ки дастнишондаи Раул Кастрои 86-сола мебошад. Худи Раул Кастро баъди 10 соли раҳбарӣ аз ин вазифа канор рафт. Тафсилот аз Мубин Аҳмадӣ. Президенти нави Куба Мигел Диас Канел интихоб шуд. Ассамблеяи миллӣ рӯзи панҷшанбе ба тарафдорӣ аз номзади ягона ба мақоми раҳбари Шӯрои давлатӣ овоз дод. Аз 605 вакил 603 нафараш аз Мигел Диас Канел тарафдорӣ кард. Интихоби сиёсатмадори 57-сола саҳифаи навро дар таърихи кишвари социалистӣ боз мекунад. Баъди инқилоб дар Куба наздики 60 сол раҳбарии ин кишварро сулолаи Кастро бар уҳда дошт. Нахуст Фидел ва баъдан бародари хурдии ӯ Раул сари қудрат буданд. Раули 86-сола мақоми президентиро тарк мекунад, вале то соли 2021 дар вазифаи раҳбари ҳизби коммунистӣ мемонад. Диас Канел аз соли 2013 аввалин ноиби раиси Шӯрои давлатӣ ва сарвазири ҳукумати Куба буд. Аз соли 1994 то 2003 ба ҳайси нахустин котиби ҳизби коммунистӣ дар яке аз минтақаҳо фаъолият мекард ва баъдан дар бюрои сиёсӣ вазифаи вазири маорифро ишғол намуд. Аммо дар гумон аст, ки президенти нав дар Куба ислоҳоти ҷиддиро роҳандозӣ хоҳад кард. Ӯ бештар ҳамчун мақомдори иҷрокунанда маъруф аст, ки бояд вориси боэътимоди Раул Кастро бошад. Бармегардем ба Тоҷикистон. Баъди нашри китоби дастурамали тавсиявии либосҳои рӯзмарра барои занон, мисле ки акнун дар Тоҷикистон дар фикри ба тартиб даровардани либоспӯшии мардони намозгузор шуданд. Мақомот дар ин маврид одобномае нашр карданд ва мегӯянд, бо ин восита мехоҳанд баҳсҳои вуҷуд доштаро байни намозгузорон дар бораи либоспӯшӣ аз байн бибаранд. Аммо гузориши ҳамкорам Зарангези Наврӯшо аз он далолат мекунад, ки зоҳиран тасмими нав ин бигумагӯҳоро амиқтар хоҳад кард. Ҷумҳурии мо ҷумҳурии демократияи асри 21 дем, тоза бошад, озод бошад. Вокуниши Муҳаммад ба дастурамалест, ки мақомоти тоҷик барои танзими либоси намозгузорон таҳия кардаанд. Шумо як коргар ё ки намисоли апам коргар бошанд, ки ту либоси намозхонита гирифта дар тай каши намегардӣ ку пакет қадӣ. Ки ислом бояд озод бошад. Барои Муҳаммад ба хотири либос роҳ наёфтан ба масҷид гуноҳ аст. Ҳамин шахсият озодона, ҳамин чӣ хеле ки мегардем, ҳамон ки озод бояд бошем, ки ҳис кунем, ки дар як асри 21 зиндагӣ дорем. Мақомот мегӯянд, ба хотири танишҳое, ки миёни муҳофизакорон ва ҷавонони мудерн ба вуҷуд омадааст, тасмим шуд одобномаи намозгузорро таҳия намоянд. Дар он шакли ниҳоие, ки пешниҳод шуд, ки бояд дар арафаи қабул кунед, ҳамин пӯшидани либосҳои бигем ки танг тавсия намешавад. Дастурамал барои намозгузорон ҳанӯз расмӣ нашудааст, аммо дар масҷидҳои ҷомеаи кишвар аллакай аз намозгузорон даъват шуд бо либоси мувофиқ оянд. Либоси тангу кӯтоҳро, ки зимни намозгузорӣ баъзе ҷойҳои баданро барҷаста мекунад, напӯшанд. Таъкиду тавсияи мақомот рӯи либоси намозгузорро бархе дуруст медонанд ва мегӯянд, баъзан ҷавонон бо либосе ба масҷид мераванд, ки қобили қабул нест. Як қонун аз боло ки омадагӣ аст, бояд қонунро риоя кардан дар кор. Ҷавононе, ки кору таҳсил мекунанд, мегӯянд, қонуни шариат набояд бетағйир монад, балки ниёзҳои одами имрӯзро қонеъ гардонад. Дин аст, ки дар ҳама давру замон пайравони худро қонеъ мекунад ва бо ҷомеа ва бо замон, яъне мутобиқ аст ва ҳеҷ ҷои нигарон. Мақомот мегӯянд, ин дастурамал тавсиявӣ аст ва касе барои иҷрои он маҷбур карда намешавад. Аммо бархе аз намозгузорон ва таҳлилгарон бо таваҷҷӯҳ ба дастуру санадҳои тавсиявии дигар мегӯянд, эҳтимол ҳадаф дигар аст. Агар ин дастурамалҳои одобномаҳо рафта рафта дар охир ба як кори ҳатмӣ ва иҷборӣ табдил шавад, бисёр бисёр кори бад аст ва мумкин аст, ки ба як буҳронҳои фарогире ба дунбол дошта бошад. Сару либос дар Тоҷикистон таи чанд соли ахир ба як мавзӯи доғу сербаҳс табдил ёфтааст. Мақомот мегӯяд, мехоҳад бо ин роҳ одобу фарҳанги либоспӯширо боло барад, аммо сокинон ин тавсияву дастурамалҳоро талоши танзими либосу озодиҳои худ медонанд. Барномаро идома медиҳем. Соҳаи мухобироти Тоҷикистон, ки то чанд соли пеш аз бахшҳои рушдкунандаи иқтисод ба шумор мерафт, ҳоло коршиносон аз эҳтимоли таназзули он бонги изтироб мезананд. Ширкатҳои мобилӣ, ки қаблан сармояи ҳангуфт доштанд, акнун ба калонтарин қарздорҳо табдил меёбанд. Қарорҳои пайвастаи хадамоти алоқа ва гаронии андоз миёни ин ширкатҳоро шикастааст. Чуну чарои ин мавзӯъ дар гузориши навбатии мо. Масъулони ширкатҳои мобилӣ аз мушкилоташон қисса намекунанд, чун намехоҳанд таваҷҷӯҳи хадамоти алоқа ва мақомоти андозро ба худ ҷалб намоянд. Вале ҳамаи ширкатҳо аз зиёд будани андози баланд шикоят мекунанд. Тақрибан чаҳоряки даромади ширкатҳои мобилӣ мустақим ва 60% дигар ғайримустақим ситонида мешавад. Гузашта аз ин, сари чанд вақт ин ширкатҳоро бо сабабҳои барои онҳо номаълум ҷарима мекунанд. Маблағи ин ҷаримаҳо ба даҳҳо миллион доллар баробар аст. Ба ҳар сурат, наметавон инро ба ҳайси мушкилот ном бурд. Асос ин аст, ки барои мисол дар назди дастгоҳи президент оид ба масъалаҳои технологияҳои иттилоотиву коммуникатсионӣ шӯро амал мекунад, аммо мутаассифона чанд соли охир ин шӯро тақрибан фаъол нест. Тасмимҳои муҳим дар соҳаи мухобирот аз тарафи танзимкунанда, яъне хадамоти алоқа, қабул карда мешаванд ва ширкатҳои мобилӣ низ ин дастурҳоро софдилона иҷро мекунанд. Мушкилоте, ки барои рушди бозори мухобиротӣ дар Тоҷикистон монеъ эҷод мекунад, бештар аз ин аст. Тирамоҳи соли 2016 дар Тоҷикистон маркази ягонаи коммутатсионӣ таъсис ёфт. Ҳамаи фароҳамкунандаҳои интернет ва ширкатҳои мобилиро муваззаф карданд, ки интернетро аз ҳамин шабака бигиранд. Яъне ба ин тартиб ширкатҳо ва дар баробари онҳо корбарон низ аз интихоби трафик маҳрум шуданд. Ҳоло суръати интернет ва нархи он дар ҳамаи ширкатҳо яксон аст. Ва аммо дар хадамоти зидди инҳисорӣ мегӯянд, ки ширкатҳо маҷбур нестанд аз мӯрии ягона истифода баранд. Вале ширкатҳои мухобиротӣ намехоҳанд бо хадамоти алоқа ба истилоҳ душман шаванд ва барои худ дарди сар хӯранд. Ин ба маҳдуд шудани дилхоҳ фаъолият боис мешавад, яъне аз лиҳози молӣ ин пардохтҳои мухталиф ва маҳдудиятҳои дигарро дар пай дошта метавонад. Барои мисол, алоқаи маъруфи NGN-ро мегирем, ки манъ карда шуда буд. Дастур, қарор ва қонун вуҷуд дорад ва мо бояд онро иҷро кунем, аммо муҳим аз ҳама паёмади он аст, ки ин кам шудани ҷойҳои корӣ ва пардохтани маош мебошад, ҳоло он ки ҳамаи мутахассисони соҳаи мухобирот варзида ҳастанд. Бо истифода аз қонуни алоқаи электронӣ, танзимкунандаи алоқа пайваста маҳдудиятҳои навро ҷорӣ мекунад ва бозигарони бозори мухобиротро маҷбур менамояд, ки ба хости онҳо амал кунанд. Ба ҳамин матлаб барномаи хабариро дар ҳафтаи равон хулоса мекунем. Ин ҳафта Тоҷикистону ҷаҳон таҳаввулоти зиёду муҳим дошт ва ҳамроҳ мунтазир мешавем, ки ҳафтаи оянда бо кадом хабарҳо моро дар ҳайрат мегузорад. Ҳамаи шуморо рӯзи душанбе мунтазирем, аммо то он вақт аз вебсайти мо ва Озоди Видео Ютуб истифода баред. Ҳамчунин шабакаҳои иҷтимоии мо низ дар хидмати шумост. Худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.